маркази миллии тестии назди президенти тоҷикистон аз 70 000 довталаби ба тақсимот роҳ ёфта феҳристи донишҷӯён ба муассисаҳои касбиву олиро эълон кард. ин марказ ҳанӯз омори теъдоди умумии донишҷӯён дар даври аввалро эълон накардааст, аммо мегӯяд тибқи нақша бояд ҳудуди 68 000 нафар довталаб соҳиби унвони донишҷӯ дар соли равон шавад. маълумоти мухтасар дар бораи натиҷаи озмуни тақсимот барои ҳар як довталаб тавассути паёмак яъне смс ба телефони мобилӣ ки рақами онро довталаб дар вақти ба қайдгирӣ нишон додааст фиристода шуд ва ҳамчунин тибқи тартиби муқаррар гардида маълумоти муфассал дар бораи озмуни тақсимот дар кабинети инфиродии ҳар як довталаб низ ҷой дода шуд. шумораи довталабоне ки дар даври аввал ба унвони донишҷӯ мушарраф нашудаанд дар дохил ва саҳни маркази миллии тестӣ зиёд мушоҳида мешуданд. масъулон мегӯянд аксарият ба ин суол посух гирифтан мехостанд ки чаро ба тақсимот роҳ ёфтанд вале донишҷӯ нашуданд. довталабоне ки холҳои гузаришро аз ҳамаи субтестҳои дахлдор ва инчунин қисмҳои дахлдор соҳиб шуда ба озмуни тақсимот роҳ ёфта буданду лекин тибқи натиҷаҳои озмуни тақсимоти асосӣ аз рӯи ягон интихобашон нагузаштаанд ҳуқуқи иштирок кардан дар озмуни тақсимоти такрориро доранд. теъдоди довталабоне ки ғайримунтазира муваффақ гардида ва донишҷӯ шуда буданд барои итминони комил таъйиди муваффақияти худро аз масъулони маркази миллии тестӣ пайдо кардан мехостанд. аз сабабе ки дар ҳуқуқшиносӣ нафарони зиёд бар ин супоридагӣ буданд ман каме дар дил ҳарос доштам ва аз ҳароси худ гузашта ҳангоми сабшини ба ҳангоми смс паёмаки ба телефон омада бисёр аз смс паёмаки омадаи худ хеле хушҳол ҳастам. аммо довталабон ва волидони онҳое ки холҳои ба дастовардаашон дар даври аввал барои донишҷӯ шудан кифоят накарда буд масъулони маркази миллии тестиро суолборон мекарданд. бози акн дуюм бора наомадӣ чи ам бози омадем фаҳмидани бо мактабои чанд мактаби дигар равон кардан моона ҳамҷо мерем бо мефаҳмем. даври дуюми тақсимот ба тахассусҳо аз тариқи маркази миллии тестӣ аз 24 то 27 август идома хоҳад кард. довталабоне ки дар даври аввал ноком шудаанд фурсат доранд бо тағйир додани интихоби тахассусҳояшон ба унвони донишҷӯӣ мушарраф шаванд.